Ина буданаи сафед. И каптаро чанди шина? Акаи, заргӯшаро чанди каи? Дакана 130 сомон мега. Чучкакҳои ёро нум чачи гуфти, ака? Аз 35 то 40 сомон аст. Калоноша аз 35 то 40. Ҳардиша 400 сом мега. Ё ҳинду кая? Сасаркай фурӯшӣ. Ассалому алайкум ва раҳматулло, бародари азиз, хушомадед ба канали мо. Бародаро, дар навори имрӯза мурғбозори Ҳоҷи Шарифай. Ҳатман видеоро, наворро то охир тамошо кунед ва лайки бобигира биҷиқед. Дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман подписаться кунед ва ждать кунед. Иншоалло, мо кӯшиш кардем, ки баҳри шумо беҳтарин наворҳо кунем. Худо нигаҳбонту боша. Ҳатман видеои моро битонед поделиться кунед, бародарои азиз. Ина буданаи сафед. Буданаи. Акай, буданаҳо чандиянд? Буданаҳо сездаҳия. 13 сумӣ шумега. Ё чанд рӯза бошанд? Ина кас 25 рӯза. 25 рӯзаанд, а? 25 рӯзаам буданаҳо. Ё инкубаториян, а? Буданаҳо инкубатор. И каптаро чанди шинанд? 10 сумӣ? 15 сумӣ шумега, 10 сумӣ мефурӯшашу. Ё нармодаан чӣ хеланд? Нармодаан, а? Нармода. И тангиёша намқаян? Ҳамаш 10 сумӣ шумега. Иёра чанди кай, ака? Кадомш, ака? Мақсад ами алав чандиян? Чӣ хелай? 30 сум, ака. 20 сум, 15 сум, 30 сум, 15. 30 сум, 15 сум, 20 сум, ҳар намуда. О, чӯҷаш ҳам аст, ака? Чӯҷаш ҳам аст. Е, чӯҷаҳошанд. Як бор, ака. Е, чӯҷаҳошанд. 30 сум, 20 сум, 15 сум. Ӯ чӯҷаҳоша чанди мегӯ? Чӯҷаша 5 сум, ака. Чӯҷаҳоша 5 сум. Акаи, заргӯшаро чанди каи? Чанди шукаи? Ҳеҷ хона намена. Шуморо камера намена, меро тоқа. 40 сумӣ? Шумо диёр намебахшед. 40 сумӣ шу мега. Хоша 40 сумӣ мега. Дакана 130 сомон мега. И мурғашанда? Мурғ 60 сум, уш 100. Иша чанд гуфтӣ? 130 сум. Дакана 130 сум, иша 60 сум. Дакана. Ичмиш камакаш дар мена? И заргӯшота чанди кай, ака? И калмоша, и майдаш. Майдаша 20 сум мега, иёша 80. Иёра 20 80 мега, и майдаш 20 сомон. Чӯҷукакҳои иёра нумша чӣ гуфти, ака? Нумша чӣ гуфти? Ах, хол. Нумша чӣ гуфти? Брорел. Чӯчкакҳои брорел. 15 я нарх? Гуфте парсем гуфте. Э, хола, дам гирб. Бисёртар мега бигирӣ, бо арзон мешавад 15-и. Ё майдаошам бо бисёр бигирӣ, арзон мешавад. Аз 35 то 40 сомон аст. Калоноша аз 35 то 40 мега. Ман бисёр гирам арзон. Бисёр бигирӣ бо савдо мешавад. Аз 35 то 40 бо савдо мешавад. Ёли бахум ёшанд, а? 40 рӯза. 40 рӯза? 40 рӯза будастан ин қай калон. Ида чанд қай шуд тухм кини сар меояд тухм наминам. Мумкин баъди 6-7 моҳ кунад. Баъди 6-7 моҳ синая. Вале ёшанд. Нав 40 рӯза. Ҳардиша 400 сум мега. Дакани тозаҳа уш моким дакан. 400 сум. Худаш тоқа 170 сум. Уша 230 сум мега. 230 сум моким дакан. Ӯ моким дакани тоза ё? Моким дакани тозай, уш дакани тоза. 170 сум худаш тоқа. Уш 230 сум, ҳардиш 400 сомон. Ё ҳиндука ё? Ака, ё ҳиндук. Ҳиндукҳои фурӯшӣ 350 сум я дона. Ҷой мешидаги 300 сомон. Хаи аҷоибоне. 300 сомон ҷой мешидаги. 300 сум савдо шид. И майда чанда яка? Ай акам савдо. 300 сом. Натури ая хел бизда гӯшти бисёр дора. Денаги иёраги. Ин сасаркаи фурӯшӣ. 70 сум гуфти ака? 70 сум? Нархша 70 сомон. Ин японча чанда? 45 сум. Япончара 45 сум мега, сасаркара 70 сум. Ин мокиюнош чи? На мокиюно 40 сомонӣ мокиюно. Сасарка.